дар шаҳри Бустон бахшида ба Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ки он ҳамасола санаи 23 май таҷлил карда мешавад, бо иштироки беш аз 4000 нафар роҳпаймоӣ дор гардид. ҷавонони хушиқболи даврони соҳиби истиқлол, сокинони касбу кори гуногун дар он фаъолона иштирок намуданд. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи дастгирии ҷавонон ва фароҳам овардани шароити муносиби кору таҳсил ба ин қишри ояндасоз тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста таъкид менамоянд, ки мо бояд ташаббус ва нерӯи созандаи ҷавононро ба манфиати рушди давлат равона созем. кӯшиш намоем, ки ҷавонон дар ҷомеа мавқеи арзандаи худро соҳиб гарданд. муҳити солими маънавиро дар байни ҷавонон фароҳам орем ва имкон диҳем, ки нерӯи эҷодии илмии онҳо озодона густариш ёбад. барои рушди иқтисодию иҷтимоии ҷавонон шароити мусоид фароҳам орем. ин ҳама таваҷҷӯҳ ва ғамхории ҷавонони кишварро рӯҳбаланд намуда, онҳо ба ободии ватан, ҳифзи марзу бум, пойдорӣ, сулҳу субот саҳми арзанда мегузоранд. дар майдони нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бустон ба ифтихори Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон чорабинии идона баргузор гардид. раиси шаҳри Бустон иштирокдорони чорабиниро бо фарорасии Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон таҳният намуда, аз таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҳукумати мамлакат ва дигар тадбирҳои андешидашуда ёдовар шуд. гуфта шуд, ки дар замони соҳиби истиқлолӣ бо шарофати сиёсати хиратмандона, иқдомҳои бунёдкорона ва tashabbusҳои наҷиби пешвои муаззами миллат барои ҷавонон тамоми шароит фароҳам оварда шуданд, то ки илму ҳунар омӯзанд, дар ҳаёти ҷамъиятӣ фаъол бошанд ва ба ин восита дар рушди ватани азиз замон саҳми арзандаи худро гузоранд. бо қаноатмандӣ иброз гардид, ки имрӯз дар ҳамаи самту соҳаҳо ҷавонон кору фаъолият доранд ва саҳми онҳо дар рушди иқтисоди миллӣ, ҳифзи марзу бум ва табри шоиста муаррифӣ намудани миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳон назаррас мебошад. дар фазои тантанавӣ ба гирандагони стипендияҳои раиси шаҳр гувоҳнома ва стипендияҳо супорида шуд. барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки санъаткорон пешниҳод гардид, ки сулҳу субот, ваҳдату ҳамдилӣ дастовардҳои замони соҳиби истиқлолиро таҷассум менамуд. ҷавонон хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо пешниҳоди барномаи адабӣ бори дигар аз таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои давлату ҳукумат нисбат ба ҷавонону наврасон ёдовар шуда, бо шукргузорӣ аз ин рӯзҳои босаодат ваъда доданд, ки минбаъд ҳам дар пешрафту шукуфоии ватани маҳбуб саҳм мегузоранд. таҷлили бошукӯҳи Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар шаҳри Бустон далели равшани он аст, ки дар мамлакат ба ҷавонон ҳамчун нерӯи пешбарандаи ҷомеа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, дар доираи татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ташаббусҳои онҳо пайваста дастгирӣ меёбад. сокинони шаҳри Бустон Рӯзи ҷавонони Тоҷикистонро хушу хотирмон ҷашн гирифтанд. гузориши Қудратло Раҳматлоев, Фахриддини Ҷамолиддин, Музаффар Собирзода аз шаҳри Бустон.